аз Норак то Душанбе фақат такси меравад. роҳгиро барои ҳар мусофир 20 сомонӣ аст ки на ҳама онро метавонанд пардохт кунанд. мерем ба такси қимати за мега ки 20 сомон, мега не 15 сомон, 20 сомон меқаба. ба мо мисол зурмон намераса. писари моҳраҷаб мехоҳад дар яке аз донишгоҳҳои шаҳри Душанбе таҳсилашро идома диҳад. ӯ метарсад дигар фарзандаш наметавонад ӯро хабар гирад. мехоҳем ки ҳамҷа техники субуктарак арзонтарак битянона бачаҳомон арзонтар бирван биёянд. сокинон ба ҳасрат замонеро ба ёд меоранд ки байни Норак ва Душанбе автобус мерафту меомад. соли союз бугӯй мо фақат автобусҳо буд, экарусҳо буд ки як сум чандинда мерафтӣ меомадӣ. аври туннел шуда чанд қадар гириб 70 километр қариб шуда сайрона 20 сомон мерамиёи 40 сомон мерамиёи Душанбе. и беҳад қимат. аз Норак то Душанбе 70 километр роҳ аст. агар автобусҳо дар ин масир ҳаракат кунанд харҷи роҳи мардуми ниёзманд камтар мешавад. Asian Express аз ширкатҳои маъмули мусофирбар гуфтааст нақшаи кушодани хат сайро дорад, аммо кай нагуфтааст. то он вақт даҳҳо мусофири норакӣ маҷбуранд ба сабаби набудани нақлиёти арзон анҷоми корҳояшонро ба таъхир андозанд.